20 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар нерӯгоҳи Роғун аз хобгоҳи бунёднамудаи ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик гидроэлектромонтаж боздид намуданд. хобгоҳи нав дар асоси меъёрҳои сохтмонӣ бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани шароити зисту истироҳати кормандони ширкат сохта шуда, дар он 84 ҳуҷраи хоб мавҷуд мебошад. ҳуҷраҳои хоб бо лавозимоти зарурӣ таъмин карда шуда, барои кормандон шароити муосири истиқомат фароҳам гардидааст. бо дастгирии пайвастаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба татбиқи лоиҳаҳои стратегии миллии кишвар, ҳамчунин дар самти энергетика дар шаҳри Роғун дар иншооти азими аср пайваста бозбинӣ менамоянд ва дар ҳамин замина имсол дар нерӯгоҳи барқи оби Роғун ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик гидроэлектромонтаж барои беҳтар намудани сатҳи зиндагии кормандон воқеъ дар нерӯгоҳ як бинои замонавии хобгоҳ барои кормандони ширкат сохта ба истифода доданд, ки ин шароит фароҳам меоварад, ки кормандон боз ҳам дар шароити муносиб кор ва фаъолият намуда баъд аз рӯзи корӣ хастагии худро рафъ намоянд. ин барои беҳтар намудани сатҳу сифати корӣ ва баланд бардоштани самаранокии кор дар ин ҷо замина мегузорад. хобгоҳ бо дар назардошти сифати хуб ва риояи стандартҳои миллӣ сохта ба истифода дода шудааст. дар ҳамин ҷо ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамзамон лоиҳаи нави биноҳои иловагӣ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон, ки дар оянда бунёд мегарданд, муаррифӣ карда шуд. иттилоъ дода шуд, ки ҳамаи биноҳо то охири сол сохта ба истифода дода мешаванд. таъкид гардид, ки бунёди чунин хобгоҳҳои наву замонавӣ таъмини шароити арзанда ба кормандони ин иншооти азими аср дар асоси дастуру ҳидоятҳои роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои кормандон ба роҳ монда шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҳайати муҳандисону бунёдкорон даъват намуданд, ки бо истифода аз шароиту имкониятҳои фароҳамшуда ба сифати сохтмон ва иҷрои саривақтии масъулияташон диққати баланд зоҳир намоянд. ман миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки чунин шароитҳои хубу замонавӣ барои мо фароҳам овардаанд. мо ҷавонон кӯшиш мекунем, ки камтар ҳам бошад саҳми худро дар ин иншооти бузурги азими аср гузорем. ёдовар мешавем, ки зимни сафари корӣ дар нерӯгоҳи Роғун президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода, дигар масъулини ҳукуматӣ ва роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор ҳамроҳӣ намуданд.